бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам лайк ва комментариятона фаромӯш накунед, барое ки ик дастгирии шумо пешравӣ мояд. Алҳамдулиллаҳ мо кӯшиш мекунем ки дар бари шумо вори ҷавонмардо яъне ки чих бошем. аллоҳ баракат омта. баъд бародарои азиз, кадомед ки граница рахтем, бародарои азиз, дар инҷа номер меброя, якамда занг бизанед, иншоаллоҳ мебаратон граница, мегира меёратон. баъд кадомедад ки авиакаса билет дар кура бародаро мехоҳем билет бихарем, бародарҷоно ин тараф меброя авиакаса, метонем ки занг бизанем бародаро, проблема нест бародаро. яъне ки билет мехарӣ, мехоҳӣ ки намерай, мехоҳӣ дар числаи дигаҳ мониш, автоматически ҳамин корҳо дар ми чимо мешаванд. ё ки дар ми аэропорт мерай ҷура ногзашта намегзарӣ, занг биза бигӯ ака ман намерам. ман мегӯм тамом, гап нест. занг мезани авиакасада, билет адмит мекунад, сумта мепартояд бе ягон ташвиш. бародарои азиз, ик наворе ки мо мондем бародарҷоно, ин навор як бародаремон буд ки ана гулакша дар хона оилаш мемона, меброя мерава, ҳамун хона месӯза. бародарои азиз, хона месӯза, ҳамун гулакаш дар ҳамунҷа мутаассифона бачааш бандагӣ мекунад, ҳамун дурунда месӯзада. бародарои азиз, аллоҳ баракатонта, худованд дар умру ҷонтон бараката. бародаро, аллоҳ шоҳиде ку дуо мекунем ки худованд дарди сари падару модартона набинед. худованд падару модартон дар тори сартон чих боша. парвардигор кадомет падару модар надорем бародарои азиз, аллоҳи меҳрубон раҳмату мағфиратшон кунад. аллоҳ шоҳиде бародаро, ҳар коре мекунам ба хотири аллоҳ мекунам, не ки худо баракат омутад. нарен охи нар, зинда бошен. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, саломат бошен, зинда бошен. худованд дар умру ҷонтон баракат бита. яъне ки сухан мекунем, гап мезанем, алҳамдулиллаҳ ҳурмат мекунем, эҳтиром мекунем, дастгирӣ мекунем. аллоҳи меҳрубон дар умру ҷонтон баракат бита. иншааллоҳ ма ҳама вақт дуо мекунем ки худованд падару модаротон дар тори сартон чахт боша. худованди меҳрубон, кадомет падару модар надорен, худованд гузаштагонтон раҳмату мағфират кунад. ана бародарои азиз, наворе ки мо монда будем, алҳамдулиллаҳ, масъалаи зубор, ира зуборе ки ҳӯй мекунем, алҳамдулиллаҳ, бояд ки маҳкам карданда бигем ки бародаро, алҳамдулиллаҳ ки хай намихел зубори мо маҳкам шед. яъне ки бародаро, ма бисёри вақт мегӯм ки ма чиз намекунам бародарҷонам, яъне ки ма пурсиш намекунам ки чанд сум ҷамъ мешава, чӣ сум ҷамъ мешава, ик ту сумо чӣ кор мекунӣ, ик киҷо дар аз ходиш мекунӣ. бародарҷонам, ма ин чиза намекунам. ба чӣ хотир? ба хотире ки ма худи картаи ҳамун шахсиятам мемонам. мегӯям ки дар ҳаққи бародаро дуо кунен, дар ҳаққи ғарибот дуо кунен, холиса лиллоҳ чанд қадр иҷра шавад. лекин мегӯмтон ки алҳамдулиллаҳ, аллоҳ баракат омта, бениҳоят дастгирии хуб мекунед. ба худо ма гап надорам дига. бениҳоят дастгирӣ мекунем. ҳарчанд ки барои ма ягон фоида набоша, ҳамун мардак мара мегӯяд ки бародар, аллоҳ баракат бита. ма яъне ки дуо мекунад дар ҳаққам, дар ҳаққи шумо дуо мекунад, барои мара ҳамиш кифоя ҳай. барои ҳам қадар ман шуморо мегӯм ҳазор раҳмат. худованд дар умру ҷонтон баракат бита. и бародармон бачааш сӯхта буд, тои хона дар мегирад, бачааш дар му дурун сӯхтагӣ буд, зубораш маҳкам шуда буд. алҳамдулиллаҳ, ма